ассалому алайкум мардуми сарбаланди тоҷик. Ман ҳамчун як зани тоҷик, модар, апа, хоҳар ба шумо муроҷиате доштам ва мехостам ба шумо оиди ҷавонмардони ба номуси тоҷик ҳарф гӯям, ки баъзеҳо онҳоро дилшикаста, ноумед, озурда дил, рӯҳ афтода мекунанд. мегӯянд, ки ҳатто агар дилат ҳам бишканад, саратро боло бигир, гирья макун, дод мазан, қассос магир, фаромӯш макун, ки шикастадилҳо низ худо доранд. некӯкорӣ кардан ин саховатмандию мардонагӣ, сазовори номи нек будан дар инсоният аст, ки аз рӯзи таваллуд дар дили онҳо ҳаст ва мемонад ва боқӣ аз тарбияи хонаводагӣ вобаста дорад. одам бояд барои корҳои нек офарида шавад. бисёр аз блогерони тоҷик ба монанди Коля Таҷик, Ҳоҷи Комрон, Рустам Азимӣ, Раҳим Продакшн, Хайри Муҳоҷир ва дигару дигарон некию накӯкориро пешаи худ карда бо бисёр муҳтоҷон, беморон, корафтодагон тариқи ақлу заковати хеш, забони хуш кӯмаки моддию молию маънавӣ мекунанд. мо бояд онҳоро хуб дарк кунем, ки ин шахсон сабабгор мешаванд. аввалаш аллоҳи меҳрубон. албатта аз муҳоҷирон, ғарибон, саховатмандон хоҳиш мекардам, ки он маблағе ки мегузоред барои хайр ҳеҷ гоҳ пушаймон нашавед, чунки барои дунёи шумо кори хайр дар мадди аввал меистад. бе гуфтаи ман ҳам шумо ҳамаатон инро хуб медонед. бисёратон дар сомонаҳо шикоят кардед нисбати онҳо низ шикоят ки кардед, онҳо низ дилмонда мешаванд. вақте як кӯдакро ту як бор ду бор айби ту гунаҳгор ҳастӣ гӯӣ, ҳамон кӯдакам дилаш дилмонда мешавад, албатта ҳатто аз падару модараш. мо бояд фақат бо суханҳои хуб некӣ кунем ба якдигар. худовандо ҳеҷ касро, ҳеҷ шахсро дӯст ба зор, душман ба хор, номард ва муҳтоҷ накунад. вай одам низ то пеши экран омадана чандин маротиба мемураду зинда мешавад. кори онҳо аз як тараф хубияш дар он буд, ки рақами телефони бемор ё муҳтоҷро мемонданд. барои шахсони хориҷи кишвар осон буд, ки агар дар роҳи худованд нияти хайре кардан хоҳем, дарҳол аз интернет рақами телефони муҳтоҷеро ё бемореро меёбему хайрашро мегузаронем. вале инро низ шумо бо гуфтаҳои бадатон оҳиста оҳиста аз байн бурда истодаед, ки ин кори шумо хуб нест. оиди Коля Таҷик Комрон гуфтаниям, ки ҳавай бо як хоҳи бузург, бо дили пур аз дӯстдорӣ нисбати ғарибон, нисбати мардуми тоҷик, ҳар куҷое занг мезаданду кӯмак мепурсиданд, мерафт ҳазор пули мардумро бармегардонд. дар ин ҳолат худи корафтода бояд ақл кунаду ҳаққашро диҳад, чунки вай абязан нест, яъне вазифадор нест, ки ба ягон даромади нафаре ба ӯ намедиҳад, ки ина гиру барои зиндагӣ, вале кори мардумро буд кун. камакак ба ақл шавед, разумна фикр кунед, ки садҳо километр меравад, кори шуморо буд карда бармегардад, бензин харҷ мекунад, вақташро сарф мекунад. оя вай зиндагӣ надорад? ин хел бошад худатон равед, кори худатонро ҳал кунед, ба ақл шавед, гурда кунед. касе маҷбур намекунад, ки ӯро гӯяд. сафи беморони бехонаю дар будагон аз навори Рустами Азимӣ аввалаш албатта худованд, сипас сабабгор шуд, ки камтар шуданд.
хеле кам шудам. ҳамун маблағам ман як хоҳиш доштам ки ба ҳамун шахсоне ки вақте ки аз пушти кас гап мезананд ё дар сомонаҳои интернетӣ шикоят мекунанд, ҳамун маблағам надиҳеду гапам накунед. ман хоҳиш доштам. бовар кунед, ман на ҳоҷи комронро наздик дидам, на рустам азимиро, на раҳими продакшн. ман аз ватан хеле дур ҳастам, хориҷи кишвар ҳастам. ман ҳамаи инро дар самонаҳои интернетӣ мебинам ва мешунавам. як хоҳиши доштам, мардуми сарбуланди тоҷик бо ҳам дӯст, рафиқ шавед. гапҳои беҳудаю ҳақоратомез нисбати якдигар дар сомонаҳо накунед. ба худо ки ин айб аст. ин шаъну шарафи мардуми моро пас мезанад. ин зеби шумо бар ин ҷавонмардон нест. дар охир хоҳиш доштам, ин видеоро сообщество кунед ва ба дигарон фиристед. боқӣ ҳама дар паноҳи Аллоҳи меҳрубон бошед.